салом ба мухлисони дастаи барселона. Дар даври 18-уми мусобиқоти ла лига барселона дар майдони худ камно яке аз аутсайдерони мавсими имсола дастаи эльчеро қабул мекунад. баъди ба истеъфо рафтани Роналд Куман боварӣ дорам ки ҳеҷ кас аз хави натиҷаҳои хубро зуд интизор набуданд, вале барқароршавии барса аллакай оғоз шудааст. баъди сармураббии барселона шудани хави даста дар 6 бозӣ 2 ғалаба, 2 мусовӣ ва 2 бохт дорад. имрӯз мо дар бораи ин бозии барса ЭЛЬЧЕ ва дар чӣ ҳолат қарор доштани ҳардуи дастаҳо муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Магар аз бозии Барселона, имрӯз як қатор рақобатҳои ҷолиби дигар мегузарам ва барои шавқовартар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Ҳамчунин нафарони нав метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастпарварони Франсиско Экскриба ситораҳои футболи ҷаҳонӣ нестанд ва маълум аст ки ЭЛЬЧЕ барои дар ла лига боқӣ мондан мубориза мебарад ва яке аз аутсайдерони мавсими имсола маҳсуб мешавад. баъди 17 давр дастаи ЭЛЬЧЕ дар ҷои 16-уми ҷадвали мусобиқот қарор дорад ва ҳамагӣ 15 имтиёз ба даст овардааст. агар ду зинаи дигар поён фарояд, ҷои ишғол мекунад ки дар мавсими оянда ҳуқуқи иштирок карданро дар ла лига аз даст медиҳад. барои ҳамин барои футболбозони ЭЛЬЧЕ ҳатто як имтиёз мисли тилло қадри зиёд дорад. ҳарчанд ки Барселона ҳоло дар ҳолати бад қарор дорад ва бисёре аз бозингаронаш бо сабаби ҷароҳат бардоштанашон аз иштирок дар ин бозӣ маҳрум гаштанд, ба ҳар ҳол ЭЛЬЧЕ барои ғалаба ба даст овардан ҳатто умедам бояд набандад. мусовӣ кардан дар камно барои онҳо баробар ба ғалаба хоҳад буд. дар 9 бозие ки дар меҳмонӣ гузаронидан, ҳамагӣ дар яктоаш ғолиб гаштанду халос. аммо вақтҳои охир ЭЛЬЧЕ футболи хубам нишон дода истодааст. баъди мусовӣ дар меҳмонӣ бо дастаи Осасуна ва мағлуб сохтани Кадис бо ҳисоби 3-1 дар даври гузашта фақат дар дақиқаи охирин мусовиро дар бозӣ бо Валенсия аз даст доданд. дастаи Барселона айни замон дар ҷадвали мусобиқот мақоми 8-умро касб кардааст ва дар 16 давр 24 имтиёз ба даст оварда 6 ғалабаву 6 мусовӣ дорад. баъди 2 ғалабаи пайдарпай бар дастаҳои Эспаньол Вилареал, Барселона аз дастаи Бетис шикаст хурду бо Осасуна мусовӣ кард. акнун аз чоргонаи беҳтарини ла лига 5 имтиёз камтар дорад. бозии охирини Барселона бо дастаи Бока Хуниорси Аргентина буд ки ба ифтихори ёддошти легендаи футбол Диего Марадона бозии рафиқона гузаронида буданд. вақти асосӣ мусовӣ анҷом ёфт ва дар зарбаҳои ҷаримавии 11 метра дастаи Бока Хуниорс муваффақ шуд. дар 5 бозии охираш Барселона дар майдони худ ҳамагӣ як маротиба ғалаба ба даст овардааст ва 3 гол ба дарвозаи рақибон задааст. мушкили асосии Барселона дар ин бозӣ хатти ҳамлааш мебошад ки Ансу Фати ва Мемфис Депай ҷароҳат бардоштанд ва дар ин бозӣ иштирок намекунанд. агюро бошад карьерашро хотима бахшид. Педри, Жерар Пике ва Серхио Роберто низ дар бозӣ бо ЭЛЬЧЕ иштирок намекунанд. Жорди Алба ва Сержино Десоло маълум нест ки омода мешаванд ё ин ки не. Усман Дембеле ва Люк Де Йонг пурра омода ҳастанд барои дар ҳайати асосӣ бозӣ кардан. новобаста аз оне ки Барселона дар ҳаяташ бозингарони номдори ситораҳои ҷаҳонӣ кам дорад, вале мувофиқи омори трансфер маркет ҳаяти Барселона дар муқоиса бо бозингарони ЭЛЬЧЕ 14 карат қиматтар аст. футболбозони Барселона дигар ягон илоҷи ба ҷуз мағлуб кардани ЭЛЬЧЕ аутсайдер надоранд. хави кӯшиш дорад ки ҳарчи зудтар Барселонаро аз ботлоғи мағлубиятҳо наҷот диҳад, вале ин фақат аз хави вобаста нест. аз соли 2014 то ин ҷониб Барселона ҳамагӣ як мусовӣ бо дастаи ЭЛЬЧЕ дорад. дигар дар ҳамаи бозиҳо бо ин даста каталониҳо ғолиб баромаданд. одатан дар майдони худ Барселона кам гол сар медиҳад ва ЭЛЬЧЕ низ аз он дастаҳое нест ки голи бисёр зада тавонад ва дар 17 бозӣ ҳамагӣ 16 гол задааст. Барселона фоизи идоракунии тӯбро пурра бар дӯши худ мегирад, вале ҳамлаҳоро бо гол анҷом дода бо вуҷуди набудани қариб тамоми ҳамлагарони асосӣ хеле мушкил мегардад. бори охир Барселона 2 моҳ пеш вақте ки Валенсияро бо ҳисоби 3-1 шикаст дода буд, аз 2 гол зиёдтар задааст ва умедворем ки голҳои сершумори Барселона имрӯз дар бозӣ бо ЭЛЬЧЕ дубора шурӯъ мешаванд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? имрӯза бозӣ бо кадом ҳисоб ба анҷом мерасад? вариантҳои худро дар комментария нависед. ҳамчунин бародарон, нафароне ки дар Телеграм ва Инстаграм канали Барса ТВ обуна нашудаанд, хоҳиш мекунем бо мо ҳамроҳ шавед. дар он ҷо аз охирин хабарҳои Барса огаҳ хоҳед шуд. ссилкаи Телеграм, Инстаграм канал дар описанияи ин видео. ҳамчунин имрӯз 1 соат пеш аз бозӣ дар YouTube канал прямой эфир мегузарад. инро низ дар хотир доред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф.
хай дӯстон, то боздид.